салом алейкум, якум лайк. Алейкум салом, хуш омадем, Фарҳод бародар. Овоз омадеста? Просто маъруф салом. Чӣ гапа иҷо? Чӣ хел конкурс инҷо? Ҳамун конкурси ҳаррӯзина бародар ин тай талерка ягон чӣ мемонем мекунем инҷо. Конкурси ҳаррӯзина ори. Ҳар рӯз апай хосият мекард, мақсад вода мега свет мебара интернет набуда барам бояд тестар минут ҷамъ кунем. Да салом алейкум салом, хуш омадед дунёи забонҳо бародар. Бароям ҳарчи тезтар минута мо бояд ҷамъ кунем. Мо дар важне бароям конкурс ташкил кунем. Хатиаби мо пур расход кунем, не ки ҳамин минута ҷамъ кунем ки Тоҷикистон мерем. Да важне муда. ягон саволу ҷавоби илмӣ ташкил кунед. Фаҳмо саволу ҷавоби илмӣ гуфтам кулуҷ наметавонӣ куҷо донад. мақсади одаморо дидан дар кора агар кулуҷ метимоне ки ҷа ман якум бори тари эфир кесам намедира чӣ хел кулуҷ медавош. на кулуштон додум муаллим. Салом алейкум мардум. Алейкум салом Муҳаммад Солеҳ барот хуш омадӣ бародар. хай саволои илмӣ фуратун саволои илмиам метавонем. сози хуби иншоалло акаҷон шукронаи худо мешавад. суфӣ бародар хуш омадӣ. кору боракот созу охӣ. акаҷон биқаблай ка гап нест зинда бошӣ. суфӣ додарм чӣ гап дар ин ҷо? гап нест таҷиқ чӣ қа мондаи соат? Соат бародар кам мондагия. Мақсад бояд тезтарак пирш кунем. Мумкин ҳами сентябрро да ба даҳумоша бирам да Тоҷикистон бирам. Бароям мегӯм ҳарчи тезтар пир кунем бирем. япай хосиятам бо дар ҳамин интернети ҷазир шида мегӯянд дига кам эфир кард. Бароям гуфтам химам кунам кам ки ҳарчи тезтар ҳамин тора соз кунем. инам хеле кор дига бародаро. хай кӯ имрӯзаша биёам тай косагӣ кунем. Баъд салом акай Муҳаммад Солеҳ мега конкурсай чӣ? Ҳо конкурсай бародар. худо ҳо конкурсай бародар. мешавад суфӣ бародар. созем шукронаи худо мешавад. хада чӣ хеле? пулакӣ ё бепул? Пулакӣ бародар. салом ман омадам. хуш омадӣ Муҳаммадрасул. хуш омадӣ бародар. пулакиай бародар. ҳамин ҷаям дунёи забонҳо да кулуҷ надодем. салом акай Муҳаммадрасул. салом Фарҳодҷон. хай бародаро ҳамин рӯз мақсад ҳамин тай косагиша кунем. баъд айпага чӣ ҷамъ мекунем? Мақсад савол ҷамъ мекунем. саволакиш мекунем. бо ака раҳо кушода мешаванд ки мерен медонед ягон чи
раҳо бародар кушодашавиша намедонам, билетҳо мегӯянд арзон шидаам, билетҳо 20,000 шидаю, вале манам нагирифтам. биё кулӯч бидем, мардумда менависад, нишон наметавад, ку барои ҳамо азоб накашем бародарои ман. гап нест, просто маъруфи навози ҳаммата кулӯч метем. овозтон паст. ин эфир чӣ хеле ки нафурид маро итаре. Инаи мардака боз заблокировать кардам, чӣ хеле кардам.